ассалому алайкум тамошобинони канали Маъмур Азия. Бародаро, имрӯз фермаи акаи Абдувоҳид омадем. Аз Қазоқистон молҳо омадааст. буқача буқҳо барои бастан омодагиай. деҳаи Лаҳур дорем, ноҳияи Рӯдакӣ. навора пурра тамошо кунед. Адрес, нарху наво, доставка, ҳамааш маълумотои пурра гап мезанем дар давоми навор. ҳозирам фермаи акаи Абдувоҳид медороем, сёмка мекунем. шумо навора пурра тамошо кунед. бисмиллаҳи раҳмони раҳим. ина бародаро, ассалому алайкум. як бори дигар наворро сар кардем бародаро. навори буқои Грейфорд аз Қазоқистон ворид шидагиай бародаро. ай 5 моҳа то 6 моҳара. баъзи зиндашон ай 200 кило сар мешавад. замин яхайна. замин ях када баъзиёш ғалтидастай бародаро. нигоҳ кунед чӣ хел буқачаҳои ино на ай шир буромадагиянд. хел хушрӯй. ҳамагӣ 55 сар буқача аст бародаро. шав таи 40 та буқача омадагиай аз Қазоқистон. ай партия гузаштам, як ай 20 камтар мондагиай. аз як лав навор мекунем барои тамошо кардани шумо. хушрӯ тамошо кунед, шумо маслиҳатотона кунед, баъдан харидорӣ кунед. рақамҳоро дар рӯи экран мемонем, ҳамаш ҳаст. телефон, ватсап, телеграм. набуқачаҳо ина бародаро. буқорат ина бародаро, ҳамаша хушрӯ тамошо кунед. ино ҳамаш партияи навомадагӣ. ина бародаро. стойкаро тамошо кунед. ака нархошон чӣ хел инора? 13 мина то 17 мин сомонгача қояд. хоб нархошон ай 13000 то 17000 бо муомила дора бародаро. доставка чӣ хел меша ака? ай 10 та боло доставкаш бепул ая? ай 10 та боло доставкаш бепул. адресо ноҳияи Рӯдакӣ, деҳаи Лаҳур. ино биёен фермача омода тамошо кунем, бигирем барем. ай 13000 то 17000. хоб ай 10 та зиёд бигирем. ҳамин 10 та да доставкаш бепул ай то дари хонатона. пародаи Грейфорд минаи ятазата лимузиншам ҳаст. ина бародаро. тамошо кунем пародара.
бародарони марҳамат, касида маҳбулай занг бизанед, рақамо дар рӯи экран, телефон, ватсап ҳаст. ҳамин дастафка 10 та шид, дастафкаш бепул то дари хонатона. Нархошон аз 13000 то 17000. Адрес ноҳияи Рӯдакӣ, собиқ Ленинский район, деҳаи Лаҳур. ҳамҷа замин ях кадаст, кам-кам бочоршон рафтеста. Bakın oldu ketken oldu geliyor mu? Hoş. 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 бародаро, ина ай дурунам дромда сёмка мекунем. Я бор дига тамошо кунед. ина ҳоли дами роҳа гирифтагӣ нест. ина ҳоли як дам бигира бо вообще зур мешавад. Манаиш вообще зур бидай бо. нархоша гуфтем, доставкара гуфтем бародаро, адресора гуфтем. шумо акнун хушро тамошо карда, маслиҳатотона карда, фақат харидорӣ кардан монд. бародаро, наворо дар ҳаминҷа ҷамъбаст мекунем. канали моро дастгирӣ кунед, лайк, подписатсия. касе то ҳамҷаша тамошо кард, дар комментарий рақами 88 навишта монем бародаро.